Салом, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ман бо шумо овораи наҳум километр ба канали. Бародаро, канали асосии ма «Омӯзиши Ютуб» ном дора и боша каналҳои фурӯшӣ. Ди дуюм канали ман. Пеш аз видеоро оғоз кардан аз ҳаматон хоҳиш мекунем, ки лайка биҷиқен ва агар ки заҳмат набоша, масалан, қиинтон набоша, ҳами видеои маро поделить кунед дар имо, дар ватсаптон, ҳами видеои ма паҳн шавад. Шахсоне ки мехоҳем, ки дар Ютуб блогер шен ва сум кор кунен, Ютуб пули хуб метаҳозӣ. Мо ожда 200-300 долларӣ кор мекунен ай ҳаво. Барои и чӣ кор кардан кор? Рақамҳои рӯи экранда занг мезанен. Каналҳои фурӯшӣ дорем, канала дастрас мекунем ва видеоя тенҷа монтаж карда мепартоен, ай рӯи просмотр сум кор мекунем. Барои просмотр чӣ кор кардан кор? Дар видео, видеоро дар Ватсап, имо, история поделить мекунем, ки одамо бохабардор шаванд, бибинанд, ки чӣ гапай. Баъд чӣ кунен? Канали фурӯшӣ дорем, нархаш 20 000, монетизатсияш гирон. И акция кардагием, нарх канали 30 000-аро дар 20 000-и урусӣ додаистам. Канал дорои 2000 подписчик дора, монетизатсия дора, яъне пулкоркунакаш кор мекуна, пулкоркунакаш кор мекуна, чочи ки пулкоркунакаш ҳуй додагия. Короче, яъне монетизатсияи канал гирона, пула кор мекуна. Фақат видеои тенҷ фирда монтаж карда партоен, просмотр бигирен, суми хуба кор кунен, евро, сомонира шарақ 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 мегирен. Баъд, дӯстони азиз, кадоме да канали, масалан, монетизатсия қимат буга, канали бе монетизатсиярам дорем, 10 000 рубле. Канали ай ҳазор болояй, подписчикиш ай ҳазор болояй ва 2200 соат дора, 1500 та подписчик дора, короче, 1500 подписчик дора, монетизатсияш гиронай ва 2300 соат дора. Бародаро, як соато 6000 рубле места, мо ина ҳисоб намекунем. Қати ҳамин канал общий ҳамаша 10 000 ҳисоб кардастем. Масалан, соате ки дар 6000 бихарӣ, дар 4000 гӯё гирифтеси. Қати канал общий ҳами скидка митка 10 000 кардагием, 10 000 рубледа канали 1500 подписчик ва 2300 соат дора. 1700 соати дига ҷамъ мекунем, монетизатсия гирон мешавад. Барои и чӣ кор кардан? Рақамҳои рӯи экранда занг мезанем, дар хати алоқа мебурем, чақчақ мекунем, маслиҳат мекунем. Баъд шахсоне ки ай мо канал мехара, мо шуморо поддержка мекунем течение як моҳ. Куҷоша нафаҳмем, мефаҳмонем та чӣ кор кардан дар кор, монтаж, ҳамин дар бораи любой.